Салому алейкум апо. Паплини туркӣ бори нав омадаги паплинои сохти ипек ном дорад, белманду беҳад ғасри хушрӯй. 7 ранг дорад. Рангоша бо диққат тамошо кунед. Ранги глоушер сай. Рангош беҳад хушрӯй. Охири видеода нарша гам бизанед. Дӯстон подписатсия, лайк мондан фаромӯш накунед. Пешакӣ ҳаматон дар ҳамат. Рангоша бо диққат тамошо кунед. Зард астай, оранҷӣ астай, сафед астай, сабз астай, фиолети астай, сиёҳ астай, баъд кабуд астай. Беҳад материалаш хушрӯй. Бо рулумо дорем чанд метрае ки дар куре мебарем, тайёр мекунем. Чӣ хеле гуфтем, касе 4 либос заказ мекунад, 4 трикошар падарка. Дӯстон, туркӣ тоза, либоси 250 сомон, доставка ба ҳама ҷоя дорем. Подписатсия, лайк монданро фаромӯш накунед. Айди шанбе бирӯнам доставка дорем. Пешакӣ ҳама раҳмат барои подписатсия, лайк кардан. Дастгирия фаромӯш накунед. Пешакӣ ҳаматон дар раҳмат.